азиз, ҳамватанони меҳрубон, апа ва харои азиз, шахсоне ки ин лаҳзаҳо моро тамошо дорен, хоҳ аз Россияен, хоҳ аз Тоҷикистонен, хоҳ аз кадом гӯшаи канори рӯи дунё набошен, ҳаматонда ассалому алайкум. Худованд ҳар куҷое ки ҳастен нигаҳбонтон бошад. Иди, Асаиҷон. Сначала иди поставь, потом закроешь, хорошо? Или ты умеешь? Салом алейкум. Алейкум салом. Ҳама каса хуш омаден ба эфири мо. Шахсоне ки тоза пайваст мешавен, ҳатман лайкои худтонро дариғ надорен. Имрӯз як гала информатсия барои шумо овардагиам ва секрети кори ки қазоқо мекунанд. Қазоқистон бовар кунен аз Россияда шаҳри пешрафта. Ҳамаи чӣ да уҷа бигем ки аллакай муҳайё. Валберсам кор мекуна, аз оншонам кор мекуна, магазинои фасони хушрӯ, метро, ҳамаи чӣ дар Қазоқистон ҳаст, мошоллоҳ. Мо шаҳри Алматӣ рафтагӣ будем. Як гала тамошобинони азизи ма, оказывается, дар шаҳри Алмато кору фаъолият мекардиянд. Як гала наистан Саида хонаи мо меҳмон шав, мотро даъват мекунем. Беҳад даъвати бисёр карданд, мутаассифона. Мо 4 рӯза рафтагӣ будем ва 4 рӯз мо дар хизмати лидерони Қазоқистон будем. Барое ки ман ашоти худам нарафта будам, ваё мара бурда буданд ки ман бигем ки полни дар ихтиёри ваё будам. Ана барои ҳамин ман натонистам ки хонаи ҳамватанони азизу меҳмонӣ бирам. Лекин руководствои Қазоқистон барои ман чӣ гуфт? Ҳози камтари дига тамошобинони дига пайваст шаванд. Ман шумода мегӯям ки барои ман чӣ гуфт Қазоқистона руководстваш. Апа ва харое ки медорен, ҳатман лайкои худтонро бимонен. 62 нафар дар эфири мо қарор дорад, лекин дудуна лайкай. Ассалому алейкум. Алейкум салом. Фарзандатон созан раҳмати калон. Шумо чӣ хален? Созен хубен? Салом созен апаи Саидабоно. Алейкум салом. Ассалому алейкум. Созен хубен? Раҳмати калон. Алейкум салом. Худо ба шукр. Фотима камтар мазаш нест. Хайли чени кадисем иншалло соз мешава. Ингаляция кадисем сулфа шидай. Ядрӯза минуси 38-40 кард Новосибирск. Хунуки бад кард, барои ҳамиқа гуда касал шуд. Апа созен алейкум салом. Раҳмат соз. Чанд солаен? Ман чанд солаем? 2 солаем. Салом алейкум. Мо дар Қазоқистон зиндагӣ мекунем. Шумо куҷои Қазоқистон омада буде? Алматы. Так, привет, красавица. Привет. Мечаспи. Так, Қазоқистон чӣ хел буд? Аҷоиботи мошоллоҳ. Мада маҳқул шуд. Неки Қазоқистон мада маҳқул шуд. Ман Қазоқистонда маҳқул шудам. Бисёр хоҳиш карданд ки биёен дар ҳамин шаҳри мо зиндагӣ кунен. Так, аллоҳ шифои комил. Раҳмати калон. Салом алейкум Саидабону. Тансиҳату хона обод бошанд. Алейкум салом. Раҳмати калон миннатдорам. Салом алейкум Саида. Зиндаву саломат боши. Худованд Фотимаҷона шифои комилси. Ҳазор раҳмати калон. Салом алейкум Саида. Алейкум салом. Салом апаи Саида. Алейкум салом. Раҳмат барои сердечкаҳо. Салом алейкум Харҷон. Созен хубен? Раҳмат. Созен хубен? Раҳмат. Апа барои чӣ ба Қазоқистон рафтен? Даъват шудагӣ будем аз тарафи лидерону руководствои Қазоқистон баромад кардагӣ будем. Баромадам дар ҷамъи ютуб ҳаста ку шортс мондагим тамошо кунен. Салам апа чӣ музиқитон рафт охир? Ҳо Шоирабону зиқӣ рафт. Саида илтимос хта беҳади бад нодида нишон доди. Русиро кошки соз дони. Ман ками ҳайрон мешавам ки барои одамое ки русиро медонанд ку ба чӣ қаламшон мекунанд ки ва Саида ба руси гав задестаю. Ай Саидара мо зур медонем. Ох чикор кунам? Худованд мара пешрафта кадай. Ман ба инами русиро намедонистагим пешрафта шудам. Алҳамдулилло. Мегӯям ки дар российски компания рақами 1 шудам. Охир одамои чарезчур умни пеш намераванд. Барои ҳамин қадр шумо айбекоритона баъд гуноҳи як каса гуфта мешинед. Ман парвои шумо надорам. Хо инами қадари дигарам бинавис вақти худта сарф мекунӣ. Сколько вам лет? Уже 3-4 раз спрашиваете. Салом алейкум. Аз номи группаи Рухшона Шоева. Машалло.
апай Саида, дилам ба падари фарзандотон сӯхт. Охи мо урус набошем. Ҳамуро бигӯ, охи мо урус набошем. Аудитория ма тоҷико. Ҷигари гапа гап заден. Охи ма урус набошам. Ма алҳамдулилло мусулмонам. Ҳози агар ман ин эфир ма ба урусӣ кунам, гарантияш ки 100% ба урусӣ гузарондаш метавонам. Не ки охи ма урус нестам. салом, як маслиҳати ҳамчун дӯст мехоҳам. Ягом репетитори забони русӣ. Раҳмати калон. Ҳамин медонистагим то мурдан ма басай. Ами қайме забони медонистаги русим то мурдан ма басай ма. Мада дар кор нест. Ма аудиториям тоҷикай, тамошобинам тоҷикай. Командам ҳама занҳои тоҷикан. Ма да ами здрасти до свидания дастаточно. Ма англисиро вообще намедонистам. Бачам да Дубай касал шид. Роҳ ма ёфтам, бачама духтур бурдам, то саҳара леченияш кардам. Ҳама англисиро намедонистам. Так што ҳами гишна ки монди санга мехӯрӣ. Ҳами роҳша меёвӣ. ҳами 70-80% русиро медонам. Ҳами басай мадани обязательно ки чотка гап занам. Ами тоҷикое ки баъзе мардакои тоҷике ки занҳои урус гирифтагиян, агар гавзанишона мебинӣ зиққи и дунё охират мешӣ. Хурсандан ки урус тоҷикиро ёд гирифта. Ай ма ин қадар медонам, барои ман ин як давлатае. Да ман чӣ дар корай? Ман чиам аз ин ки як гала видео, як гала эфир, як гала пешравӣ дига мекунам, як гала пули дига кор мекунам. Так, салом алейкум апаҷон. Худованд хуш ба ҳолтон, рӯймол дорен. Хуш ба ҳолтон. Алҳамдулиллаҳ мо мусулмонем, сатри исломӣ ба ҷо меорем. 15-16 сол мешавад ки ман сатр мекунам. Аҳамият натиен ихелиёштао. Аҳамият наметим. Вообще тамоман аҳамият наметим. Раҳмати калон. Так. худо ғамхорут боша, ҳамроҳи фарзандот, худо нигаҳбонат боша. Ман рамзиқ шудам. Саида охӣ бугӯ ки ба ҳама русиро намедонистагиё тамоми дунёро гаштан дидан. То ба як хел одамода ҳайрон мешӣ. Бале. Бале. Так. Так. Апаҷон касал будед, анализотон нақс шуд ё ин ки ҳамихел? Худо ба шукр анализам таза баромад. Алҳамдулилло. Беҳисоб шукронаи худо мекунам. Машааллоҳ хоҳарҷон, ҳамроҳи шумо медонем. Нафаҳмидам, хато навистен. Раҳмати калон, марам шуморо дӯст медорам. Ассалому алейкум хоҳарҷон, ман мехоҳам кор кунам, соҳиби хона шавам. Хоҳарманда ёрдам тиен, одам тиен, яти коркунӣ дорам. Апаи Заринабоно, ҳозир шумо кор надоромаден, ма да ёрдам тиен, одам тиен, ман мефурам, ман соҳиби хона шавам. Беҳад занакои бисёранд. Менависанд Саида, ман мефурам, ранги то пешрафта шавам, соҳиби хона шавам, соҳиби мошин шавам, леки вақти кора мефаҳмонӣ мегрезанд. Барое ки тамбалаканд, тамбалак. Тамбалӣ болошон ғалаба мекунад. Барое ки шумо хоҳед соҳиби ҳамаи чӣ шавед, сабр карда аввал корро ёд гирифтан дар кор, аввал регистратсия шудан дар кор, мактабе ки шумо медуроед, аввал хондан дар кор. Талабаи синфи якбора намеравад ки аз синфи 11 экзамен биспора. Ана ҳамин фаберликам, ҳамин хела қадамҳои аввалини хуча дорад. Так, ана ки хела подписчикомон алҳамдулилло ҷамъ шудан. 15 талак беҳад лайкам. Тамошобинони азиз, дастгирӣ кунен ки эфир намекунам дига. Дастгирӣ кунен, дастгириётона дареғ надорен. Хулоса руководствои Қазоқистон чӣ гуфт? Кида интереснее, ки ман бугум чӣ гуфт? Нияти кор кардан метиян. Так. Так, ҳамуро бигем шоира. Так. Салом апаҷон, шумо да барори кор фақат шуморо тамошо мекунам, чӣ ба дига влог намекунен? Влог мекунам, иншоалло влог мекунам, не ки ба вақту соати худаш.
ҳози влог карда наметавонам, корм беҳад бисёрай, лекин кӯшиш кардастам кам-кам рецепти снимат кардаистам, видео кардаистам, чани ҳаракатам. Ман беҳисоб аввал шукронаи Худо мекунам, ки Худованд маро мусулмон офаридай. Беҳисоб. Ак бо диққат гӯш кунед. И Билолай кияй бовар кунед, дига ҳеч ка смсша нахонд, подряд навистестай. Чорни. Билол бира коротака дар мобайни занака чӣ кор мекунӣ? Мар аввал Худо ба беҳисоб шукронаи Худованд мекунам, ки аввалш ки маро мусулмон офаридай. Думаш ки маро зан офаридай. Сеюмаш ки миллат ма тоҷик кадай. Ман фахр мекунам. Куҷой бурам ман намегӯм ман дар Россия кор мекунам. Ман мегӯм ки алҳамдулиллоҳ ки ман тоҷикам. Лекин ҳеҷ ка хафа нашава. Мо тоҷико пешравии ҳамдигармона намехоҳем. Фақат неш мезанем, фақат гапи бад гав мезанем. На ҳама. Не ки аму 10% ки ҳами кора мекуна, бовар кунен. Худаш хча шарманда мекуна. Мо кӯшиш мекунем ки номи миллатмона, номи Тоҷикистонмона бардорем, во баръакс. Ана ту рафти ихелӣ кадӣ, ту рафти ухалӣ кадӣ. Ами Қазоқистони рафтагим, вақте ки конференсия мо 4 рӯз истодем. Дуюм рӯзи конференсия рӯзи поздравления буда. Буд одами сатрдоршам буд, бесатршам буд, куни личшам буд, ҳама намуди зоташ буд. Як лидери ба қувватш дар охир биромад шеър хонд. Ҳама дастгириш кадан, баъди вай омадан ачонш кадан, мачакш кадан, ки иқа овози хушудорӣ бо шеър хонди. Гап дар сари иам нест. Лекин ман истодам нигоҳ кардам, амхе гуфтам ки ози агар ами конференсия Тоҷикистон мешуд, як тоҷик мебиромад ай мобайни ами коргарои Фабрилик шеър мехонд, ура 100 лаънаташ мекардан, 100 тухмат дигара дар сараш бор мекардан. То он рӯзе ки ана ҳамо одамое ки шумо мешинен инами қадар комментариҳо менависен, негатив менависен, бовар кунен, шумо умри худтона кам мекунен. Умри худтона. Ятш ман тамоман парвои одамое надорам, ки мада инами қа менависанд, инами қа менависанд, рӯзош қати менависанд, тамоман парво надорам. Барое ки агар хонаи ман бепродукта бимона, ягонташ продукта намехарам. Гӯдаки ман гушна бимона, ягонташ гӯдаки мара авқот намепаза битясир кунад, ки ман касал шавам, якташ мара балница хабаргирӣ намерава. Агар ман дар як ғор бизанам, меган хуб шид, почаҳош шикаст. Барои ҳамин қа ман парво надорам. Ман дар як ҷангал зиндагӣ мекардам. Мегуфтанд ты бесоҳиби чӣ, ту иқа азоб мекашӣ, ҳеҷ кас соҳибат намешава. Ай уҷа биромадам. ҳозе ки соҳиби ҳамаи чӣ шидам, куртаҳои хушрӯ мепӯшам, зиндагии хушрӯ барои худам муҳайё кардам, мошини хушрӯ харидам. Бевай сайда маст шидай мегӯянд. Дар ҳама ҳолат гап мезананд. Ми даҳаншона гап зани, ба як ҷои дигашонам гап мезананд. Барои ҳамин қа тамоман ман парво надорам. Фақат мегӯям Худованд ҳидоятшон кунад. рӯзе ки ман дар Красноярск баромад доштам, дар ҳамун коридоре ки рафта истодам, ака бояд ки ҳамун зал медиромадам. Я ташнаиста бомбар ресира намедонӣ, хита меги ки ман чек номери яки Фабрилик гуфтам. Ман бениҳоят тара мефаҳмам ки ту ресира намедонӣ, ту ресира медониву ман намедонам. Не ки ту 6 дақиқати ҳамин гапҳои безебита, ман пешрафта шудам, муваффақ шудам. Баъд руководствои Қазоқистон чӣ гуфт мара? Гуфт ки Сайда, дами момент дар Қазоқистон беҳад зану мард бисёр шудагиай гуфт. Баъде ки ай Россия депортшон кардагиан, як барбараш ами Қазоқистон омадагиай кор кунӣ. Магазинам кушодагиан, дараҳорам савдо мекунанд, фрукти овушам савдо мекунанд. Баъзе мега як бозорчае дорем ки бедокументае мега тоҷикои шумо мега аз соатои 3:30-4 саҳарӣ мераванд, мега то соати 7-8 бега мега милисаҳо сиршон мекунанд, мегрезанд, анаму бозорда мега хичона азоб метиҳанд. Чӣ ба ки ҳаваё мега заношон қатити кор намекунанд. То ҳамвора мега ба кор даъват кун. Ана имрӯза эфири ма специально барои мард зане ки дар Қазоқистон зиндагӣ мекунен. Ман ҳамроҳи мардако кор намекунам, лекин дар командаи ма апай Гулрура мешиносен, номи каналаш Умри Дубора. Вай қати мардако кор мекунад. Барое ки вай занаки синни солаш калона, вай модари ҳамамон мешавад. Вай командаи мардакиша кушодагиай. Не ки мо кор намекунем, ман кор намекунам. Мо танҳо қати занако кор мекунем. Ҳамин рӯз мо 4 нафар будем. 4 нафар буда ҳамаи 4 нафар ҳамдигарро мешиносем. Ҳамаи 4 нафар
умри дубора номи каналаш метонен дар номераи аппаи Гулрӯ Мардакон муроҷиат кунен. Леки заннако шумо метонен ки ма да муроҷиат кунен, ман шумода ёрдам кунам. Ма то яки хитон да пеши хитон ҳамаи чира медонам, роҳбарӣ карда метавонам, дипломированный наставница, полностью бигем ки ман шумоя сапровождат карда метавонам ки то ба як ойликҳои калон бироен. Лекин шумо негатив карда мешинен. Ма чӣ хел ҳамира бифаҳмам? Мара ба худо орисо зора мекунанд ки ту биё қатъи мо кор кун. Зора мекунанд. Миллион зана ки ирис мара зора мекунанд. лекин пеши тоҷикои худам қадр баъзеҳоша мегӯм, қадр неким. Алҳамдулиллоҳ 90% аудиторам занакое мефаҳмидагиянд, дастгирӣ мекунанд, ҳама тарафа дилбардорӣ мекунанд, да зиқим зиқ мешаванд, да хирсандим хирсанд мешаванд. Реально ҳастанд занакое ки дар ватсапи ман голос мекунанд ки мошоаллоҳ қанта бизан тонистӣ, мошоаллоҳ қанта бизан тонистӣ гуфта дастгирӣ мекунанд. ҳами вақте ки мо ҳами рӯзи омаданмон дар ресторан қатъиям рукавоса штемда, ҳами гапшко мара бовар кунӣ, дилам дард кард. Уже ман чувствовать кардам ки аз соати 3:30-4 биромадан дар як бозори хунук, барое ки мо худмон, ман худам дар михайли бозорча калон шудагием. Бозорчаи мо документални набуд, як амр моро милисаҳо сир мекарданд, як амр бигем ки боромона мегирифтам, барое ки бозорча документални набуд. Мо ай ҳамон рӯз ризқмона меёфтем. Ана барои ҳамиқа ман гуфтам оли ман эфир мекунам, ҳама ира мефаҳмонам. Рақамҳои телефони ман қариб ки дар ҳамаи видеоам ҳаста. Бинависен, пока ман қувват дорам, пока ман ёшам, метавонам шуморо ёрдам кунам. Ман алҳамдулиллоҳ командаи калоне сохтам ки ман то мурдан ман кор накунам, барои ман басай. Ҳамиқа пуле ки кор кардам то мурдан ман басай, ман нафс ба калон намегирам. Ва баъд як гала комментариҳое ҳастанд ки ту Дубай рафтӣ, 1 миллион расход кардӣ, ҳамира ягон бесоҳибхонада медодӣ, хубтар мешуд, беҳтар мешуд. Так, модари 3 фарзанд. Дар ватсапам бинависен, гап мезанем. И эфир ҷои гапзанӣ нестай. Дар ватсапам бинависен, ватсапам медонен, иққай ки мақсад ба дили гирдаен, дар ватсапам бинависен, чақчақ мекунем. Ба ҳами саволи навистагитон. Так, чӣ гуфта иста будам? Командаи калоне сохтам ки то мурдан ман басай, бовар кунен. Дастаточно меҳнат кардам, азоб кашидам. Лекин баъди ҳами калимаи руководствои Қазоқистон уже мотиватсияи ман бо дигар хел шуд. Ман уже дигар одам омадам. Ман гуфтам бо иншоллоҳ ман кӯшиш мекунам, бо як звания дигар дар Фаберлик мебурам ба ёрдами ҳамватаномон. Лекин иҷа бо як нодора, то ман шумора бигем ки сапровождат накунам, қатъитон шумора қатъим набарам, ман званияи нав намегирам. Барои ин ман мехоҳам ки ҳозир ман ният кардагим ки бо як званияи дигар бурам. Ва ман мехоҳам ки ҳамун занҳоеро ёрдам кунам ки дар ҳақиқат ба сабранд, ба тоқатанд ва мехоҳанд ки ба ёрам нони даҳани худшона биёванд. Алейкум салом Узбекистан. Так, Казахстан, Украина, какой язык? Ана Михаила Павхара, шумо чӣ гуфтанӣ доред? Марҳамат бинависен. Мошоаллоҳ, шумо беҳтарин зан ҳастед. Ман ҳамеша шуморо тамошо мекунам. Раҳмати калон, миннатдорам. Салом, алейкум салом. Хуш омадед ҳама каса ба эфири мо. Ҳозир ман видео кардам, 3-4 та видеои новинкора кардам. Се-чорта видеоҳои новинкора кардам ва гуфтам ки биё як бора эфир мекунам. Апай Саида қанта бизан, раҳмати калон. Апаҷон чӣ ба влоги дамаш нест? Иншоаллоҳ мешава. Салом алейкум созен, хубен Фаберлика хушрӯ мефаҳмонен. Раҳмати калон. Ма амимрӯз ай рӯзи аввал чӣ хел кор карден дидам. Бо дилам гарм шид дар Фаберлик. Ҳо, одамое ки ай аввал мара тамошо кардагиянд медонанд ма киям. Салом алейкум апай Саида ба пеш. Алейкум салом, раҳмати калон. Машаллоҳ, ма шуморо тӯли 3 сол шуд ки тамошо мекунам. Ай азоботуно дидагим. Раҳмати калон.
фарзандатон хубанд? Раҳмат. Ма имрӯз аз рӯзи аввал чӣ хел кор карден? Дидам бо дилам гарм шуд. И дуюм бор омад. Салом, Ингушетия. Алейкум салом. Так, смсо беҳад бисёр чашмам дар кард. Салом апаҷон аз шаҳри Хуҷанд. Ман занам. Алейкум салом. Саломат бошен. Саидабоно беҳтарин модар ҳастен. Раҳмати калон. Апаҷон, ман ранги шумо азоб дида будам. Одамо ҳар чӣ мегуфтанд. Ман орзу карда будам шуморо. Ба орзум расидам. Так, саломат бошен. Раҳмати калон. Чашмом камтар хира шуда. Так. ҳамаи саломо алейкум салом. Кадоме ки салом дод, ҳаматонда алейкум салом. Шумо дар куҷоен? Дар шаҳри Новосибирск. Салом Саидабону. Ҷияни ман рафтай. Так, регистратсия шуд. Пеши як духтар хича накард. Қайсингулша кадай гуфтайтра баъди 3 моҳ пас аввал бал кун. Баъд чӣ гуфтани шумо? Невай кадоме ҳастед? Шуморо кора нафаҳмонда. Чум чӣ? Дар WhatsApp ма бинависед, ман шумо дар кора мефаҳмонам. Реклама мекунед апаҷон? Фақат компанияҳоро не, интернет магазини Кирта, Сатр либосаро реклама мекунам. Апа дар Фаберлик чӣ кор мекунед? Чӣ ба мардҳоро мумкин нест? Так. Аллоҳ падари фарзандҳоятонро раҳмату мағфират кунад. Омин. Фарзандо хубанд? Раҳмат. Салом апай Саида, ман влоготонро тамошо мекунам. Дар барфу хунукӣ гӯсфанд нигоҳ мекарден. Ба худо аҳсан, ба шумо тонистен дар зиндагӣ муваффақ шудан. Ман зан ҳастам. Ҳазор раҳмати калон. Миннатдорам. Шумо нағз ми? Раҳмат. Нағз. Саида туши кардагитон номаш чиай? Макс. Туши Макс. Ҳама туши хадавои Фаберлик. Так. Апай Мадинаро ҷавоб диҳем. Кани Мадина Бонуро ҷавоб диҳем. Ба пеш хоҳарҷон. Раҳмати калон апаҷон. ҳар куҷое ҳастен шумо ба фарзандотонро худо нигаҳбон бошад. Ҳазор раҳмати Аллоҳ. Миннатдорам. Фатҳои Фаберлика нагуфтен? ҳазор бор гуфтем, видеошам бировардем. Шумо надиден? 9 минутайгу дар ҳамин канали ман видеош ҳастай. Роҳат шадидестен, лоиқш ҳастен, метонен ҳамун азоботон дар зиндагитон, влоготон ҳамаша дидам. Раҳмати калон. Миннатдорам. Ассалому алейкум. Алейкум салом. имрӯз новинкаҳоро гирифтам. Апаохари азиз, тамошобинони азиз, камтарак маълумот метим ба эфира ҷамъбаст мекунем. Мо дар соати 12 шав шид. Компания Фаберлик, камтарак дар бораи фоидаи компания гап мезанам. Компания Фаберлик ҳар як каталог зиёда аз 10-15 намуд новинка мебарояд. Инами дами мамен каталоги ки рафтестай. ҳоли ё набромадиян дар продаж. Ира ҳамон одамое ки аллакай бигем ки VIP консултантои компанияам гирифта метонанд. Шампун балзами 2 в 1. Калон нест. Майда ҳакай. Неки ив чест баҳор уже. Бӯи гули садбарг. Настоящий бӯи гули садбарг мекуна. ғафсиш да гап надорам. хеле чӣ гирифтам нигоҳ кунед. Ай Валберс гирифтам. ватни диски монак. ҳамин компания мо тестарак ватни диски брора. Навистан дар кор. Да обратная связь. Агар ягон кисе ки дар кор боша, да обратная связь бисёрӣ шави. Фатима. Бисёр. Принеси, пожалуйста, мне стакан воды. Бисёр шава чӣ мекуна компания? Меброра. Да. ғафсиша дидан чӣ хушрӯвай. 2 в 1. аҷоибот. бӯи гули садбарги баҳорӣ мекуна. мӯи сари тӯнука ғафс мекунад. мура шалкависти ранги утюг мекунанд ку дар салон. анам халӣ мекунад. ҳамаш и дар таркибаш чӣ рафтагия дар примененияш ҳами баиш навистагия. иш бӯи гули лолаҳая. бӯи гули лолаҳай. Чӣ хушрӯй, машалло. Прозрачный неки шампуни хушрӯ. Спасибо, Асал. Не за что. Так, ана инш боша. Ина гулҳое ки
мешкуфанку розвинки да баҳор анам хеле ҳар якташ буш ба худаш зебанда ва боз гелҳои стойки гел для душ баҳорӣ тюльпан глиссадбарги зард мешава ки ина ихе туҳфа кунен шумо нигоҳ кунед туҳфаи баҳорона крем для рук гел для душа и шампун вообще нархошон копейка кадоме ки бо мо заказ мекуна мо группаи клиентский чат дорум да группаи клиентский чатам клиентоя добавить мекунам ана бинависен дар WhatsApp маки Саида мара да группаи клиентский чат добавить ки ман шуморо добавить мекунам барои клиентои постоянним отдельно сюрприз подарка аз номи худам равона мекунам подаркаҳо ҳар хеланд ҳар хел инам хе комплект метонен барои худтон барои модартон барои апатон барои 8 март барои маълимаҳои кӯдакотон воспитателои кӯдакотон инам хел мегӯям ки табрик кунен инам бо иш вот ҳами будам ҳамияй тоже подарка машаллоҳ а иш боша и кати вот иш чихе нежняки хушрӯшад шампун балзам дваватном гель для душа крем для рук ва боз духи мурмур ки да ёд дора духи мурмур яке бигем ки хит продажаи компания шуд беҳад харидориш бисёр шуд анаи хеле бигем ки удобниша барои сумкачаҳо бировард компания дадори сумкачат мегирӣ куҷое ки равӣ майда чай хушрӯваки машаллоҳ ҳай ва боз анаи хеле вай балзам вазелинай да балзам барои губ нигоҳ кунед чихе хушрӯвай бесцветняя и просто барои лабҳо накафидан бӯи гули садбарг мекунад дадрнак шоколад мондиян як аҷоибот зури бад придумат кардиян ҳама иё новинка ҳай ва боз анаи хеле бигем ки сироп бировард и барои истеъмол карданай вақте ки шумо ира истеъмол мекунед микроб заҳр зардовӣ мақсад нами картошка бирён гӯшт бирён инам хеле чизо мехӯрӣ ҳамун чизои нодаркорӣ дырни мора мебурорад ана ҳамин маззаш ранги хирмои тумчакай да як рӯз як пиёла мегӯм қошуқи калон мехӯрӣ да як рӯз як бора ё як соат пеш аз авқот хӯрдан ё як соат баъди авқот хӯрдан ранги сиропай ва ҳай ҳози қати шумо ҳои када мебинем ҳози ман ҳами духира буша мебинем баъд комментариҳои шуморо бо мехонам ҳамқа мустаҳками маҳкамаш кардиян ки кани ранги духи смак блек буд ку дар Тоҷикистон чихе знаменитиштаги буд ҳама мехарид копия бӯи ҳавай мекунад копия машаллоҳ аҷоиб ракай сразу мегираша боз киткатак ина ман омадам так чанд сумай духи рости гап намедонам дар ватсапам бинависед нархоша роитон мекунам скидочни нархоша боше ҳамеша сарбаланду хонаобод бошед раҳмати калон салом алейкум апаҷон мо шуморо ай Стамбул тамошо мекунем раҳмати калон алейкум салом саломат бошен гӯшт қимат шудаи Саида ай куҷо мехӯриш вақте ки одамизод кор мекуна гули чизеро мехӯрад
ма алҳамдулиллоҳ дар хонам коргар дорам ки 60,000 ҳар моҳ ойликаш метиҳем. Кӯдаком ҳам подготовительни ирисӣ мераванд, ҳам англисӣ мераванд, ҳам футбол мераванд. Чанд ҷо мераванд. Худам ҳам кружоки англисӣ мерам. Духтарам 4-5 ҷо кружок мераванд. Зиёдаи 200-300 ҳазор рубл мо дар як моҳ расход дорем, ғайр аз хӯрданмон, фақат барои хондану развиватсия карданмон. Вақте ки шумо кор мекунед, ҳечи дар назартон наметавад. бовар кунед. Ягона кори осон анами ширкати Фаберлика ки тӯли 28 сол шудагӣ кор фаъолият мекунад, мутаассифона то ҳол одамо бовараш надоранд. ҳамаша доказат кардагием, ҳамаш рӯи об, и қадар нушу неъмат, и қа пешравиҳои мо айрӯи чи айрӯи ҳамин ширкат, ҳолам одамо бовараш надоранд. Кор осон нест дар Фаберлик. Қинай, азоб мекашӣ. То ёд гирифтанша сарта дар мегира, сарт вайрон мешава. Чӣ хеле мегӯянд смс бисёр омад, сарам вайрон шуд, биромадам. смс бисёр меояд, сарт вайрон мешава. То ёд гирифтанша хеле азоб мекашӣ, лекин ки ёд гирифтӣ дикар. ҳамин одаме ки намешава, гӯшт қимат шуд, нашидестай, кор кардам нашуд, одам наёфтум, команда насохтум, ихе нашуд, кӯдакам гишна монд, намешавад. Шикояти бисёр баракати зиндагии шуморо мепаронад. Куртаҳотона аз куҷо заказ кардем? Кадом куртаҳо ман? Шумо бигӯед, ман бугумтонам. духтарҳо, ман як моҳ шуд, лекин зиёда аз 10 тӯҳфа гирифтам. Беҳад мо розыгрышҳои бисёр дорем, тӯҳфаҳои аз рӯи активни будани одамош тӯҳфа метиҳем. Апай Саида дар Тоҷикистонет? Не, дар Новосибирск, дар хонаи худам. Просто ремонти тоҷикӣ кардагим хонама. Так. Апаҷон, савол додам, кадом континент ба тарафҳои континент ба гуфтед? Ман ҳам дар Новосибирск. Континент намедонам, ҳам пеш хонаи мо дар як континентай? Континент ман намедонам. Ман дар Фаберлик кор мекунам ва спонсори урусии Апай Саидаем. Так. Хонатон кадом тарафдай? Қадди шумо чанд қай? мутаассифона ки хеле саволода ҷавоб гуфта наметавонам. Қадди ман чанд қай, мӯҳои ман чанд қай, мӯҳом ғавсаед накай. Ягон саволҳои пурмазмун тиен ҷавоб диҳам. Апай Саида, ассалому алайкум. Бисёр видеотонро нигоҳ мекунам, видеоҳои зур, лекин ба шумо мегӯям SMM бигирен барои видеоҳо ба качества ва бисёртар популярӣ кардани онҳо ба шумо ба трендҳои буданро нишон диҳанд. Ростӣ мада тренди хелиё намезеба. Ами видеоҳое ки ман мекунам, амиё басаймада. Мада бигем ки видеое ки оригинални, ма 10,000 дигати монтаж мекунам, и хеле дар кор нест. Ма бепул монтаж кардана ёд гирифтагим ва видеоҳомам худам монтаж мекунам. ҳамин қа мегӯям ки видео фоидаовар боша, маънидод боша, просмотраш миллион мешавад. Агар дунё бигем тренд кунӣ, дунё ура пул бити монтаж кунӣ, маъно надошта боша, просмотр намегирад. Ин бигем ки яке аз опытҳое ки ман дар тӯли 6 сол мешавад, уже 6 сол рафтеста ки 5 сол рафтеста ки блогери ютубум. Алҳамдулиллоҳ. Ман 3 фарзанд дорам. Зулайхо Бону 3 фарзанд дорам. Так. Кадом Александри тоҷикӣ биромад? Салом апаҷон, бовар кунед, ман шуморо мебинам, хуши зиндагӣ мебиёяд. Раҳмати калон. Худованд шуморо ба ҳама орзуҳотон бирасонад. Дар чашмо чӣ монда? Ҳичи мондагӣ нестам. Абсолютно оригинальни чашмои худам. Ягон чӣ мондагӣ нестам дар чашмом. Салом алейкум, Апай Саида. Метавонед регистратсия дар Фаберлик шумо кунед? Метавонам, марҷонабоно, муроҷиат кунед. Аввал кора мефаҳмонамтона маъқул кушид, баъд регистратсиятон мекунем. Салом апайҷон, ҳамон либосои платья, шарфотонро куҷо заказ карден? Ё мерен мехарен? Либосое ки
кадома дар назар доред? Қазоқистонда пӯшидагиҳо боша, ҳамаи вайро Дубай рафтагӣ будем ку, ай Дубай харидем шуна. Лекин маблағ надорем, чӣ хел кор кунем? Бе маблағ, бе пул ма шумо дар роҳи бизнеса аз группаи клиентски чат меомӯзонам. Салом алейкум хоҳарҷон, мо Самарскии областда тамошо мекунем. Раҳмати калон, апаҷон, ҳазор раҳмат, миннатдорам. Салом Сайдабону, салом, регистратсия шавем, ягон одам мепартоед ми. Амир шумо одам мепартоед, одам партоира чӣ хел мефаҳмед? Озина шумо кор дуромадаг нестем, аст условия каси ба кор қабул намекунам. Ё ки одамо да сай раҳ нест як ҷои дига да партои шуна. Шумо чӣ мефаҳмед ҳамира ки ҳоли кор дуромадагӣ нестен? Мисли шумо кам аст Сайда, раҳмат. Салом Сайда, алейкум салом. Хуш омадед ба эфири мо. ҳазор раҳмати калон тамошобинони азиз барои дастгириётон. Дар ҳақиқатам лайкотонам монден дариқ надошта. ҳолиам камай. ҳолиам камай. Салом Сайда, алейкум салом. Сайда сози хуби кӯдакот созан нағзан май Тоҷикистон коргари Фаберлик одамои апаи Ксения. Мошалло беҳтарин. Ксениярам дар Фаберлик кор мекунад? Нафаҳмидам. Салом алейкум салом. Салом апаҷон хубен? Алейкум салом. Салом апай Сайда. Алейкум салом. Сайдаҷон саломат бошен. Раҳмати калон. Так. Апаҷон мара дар группа барои заказ кардан дабавид кунед. Майли дар ватсапам бинависед, ман шуморо дар группаи клиентски чатам дабавид мекунам. Так, ина ма мондум Сайда. Раҳмати калон. Киртаи танатона мегум двойка ё простой платья. И киртаи танама ай Миср заказ кардагим. Юбкаи дароз дорад. Бигем ки вай остин дарози хеле киртаи мисрия. Ҳамин рӯз 20 дига кирта заказ кардам. Намедонам оли кай мерасад. 20 намуд киртаи арабӣ заказ кардам. Сафед, сирх, сиёҳ, ҳама намудча заказ кардам. Чанд солаи 32 сола Зулайхобону. Ҳо директормон апаи Зоя Гулматова. Фаҳмидам шоирабону. Ксения гуфтен, ман ҳайрон шудам, хел кардам Ксения менеҷера мегӯяд. Салом алейкум апаҷон сазен хубен? Раҳмати калон. Ассалому алейкум. Ман подписчиктон аз соли 2019-20 Тоҷикистон рафта омада будам, хурсанд шуда будам. Ош шавад. Раҳмати калон. Салом апай Сайда, аммо коктейлои фарбешавак чанд таша мехӯри, результат месиёд? Оли аввал як таша бихӯрен. Як бора чанда дар кор нест. Аввал як таша айру инструксияш бихӯрен да канца, баъд дуюмша. Салом, мара дар группаи борзаказ мекардагитон дабавид кунед. Майли дар ватсапам бинависед. Номерои ватсаптона чӣ хе гирем? Ина ҳозир ман менависам. Так, номерома. Да иҷо бу набуромадест иҷо менавистагӣ. Так. Закрепить сообщение. Намедонам да куҷош менависи. Хулоса да ҳамаи видеом ҳаст номерои ватсапам. Так, салом апаҷон, ба шумо ҳамаи чӣ мезеба? Раҳмати калон, миннатдорам. Духтар доред? Ҳо, алҳамдулилло дорам. шумо я ман аз нав блогер будантон тамошо мекардам. Раҳмати калон. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Апаҷон, мара дар группаи барои заказ сеюм бора шумо менависед. Дар ватсапам бинависед. Апай Сайда, ман чӣ хел кунам спонсори дига кунед? Нафаҳмидам. Хоҳар ягон курта наметиҳен? Так, апаҷон, ҳамун сайти заказ кардагитона аз Миср мепартофтен? Илтимос апаҷон. Майлиш. Так. Саволот тамом шуд ба фикрам. Апаҷон, салом алейкум. Созен хубен? Директори ширкати Фаберлик илтимос ҷавоб тиҳен. Ман мухлистонам. Марҳамат, саволотона тиҳен. Ҳам хел гӯя номеротона менависам. Бинависед Нигорабону.
плюси 7 953 79 16 17 4. تکرار میکنم. плюси 7 953 79 16 17 4. апаҷон марам дар группатон добавид кен. майлш. Салом сӯзен хубен, директори ширкати Фаберлик. Ё ки ами смсо дюймбора омадестиян, ё ки ман намедонам чӣ кор шудеста и ютуб. ганда ҳами духои мужское маҳқул шуд. аҷоиботи бад, мошаллоҳ. ганда зури бад. гирифтам, раҳмат. либоси бисёр ҳам уболай. ман сарфарои либос ма мерам, дар шкафи ман либоси зиёдӣ нестам. як бор мефурӯшам ки мегиранаш уже. так. аллоҳи меҳрубон ба шумо ҳусни беҳамто ва ақли расо додааст. раҳмати калон. миннатдорам барои суханҳои беҳтаринтон. чунин суханҳо маро боз ҳам рӯҳбаланд мегардонад дар зиндагӣ. хайрат ки чунин занҳои шердилам ҳастанд. миннатдорам барои суханҳои беҳтаринтон. раҳмати калон. ассалому алайкум саидаҷон, шумо соз. ман поклонники шумо. ман ҳам дар группаи нави узбекии шумо аъзо шудам. мошаллоҳ, беҳтарин. хушомаден. худованд илоҳи нам тезсарак директортон кунад. мо шуморо дар группаи директорҳомон интизорем. так. апаҷон, тухи таърифитона гирифтам. беҳад хушрӯ будай. раҳмат. мошаллоҳ. ман хурсандам ки шумо дар маҳқул шудай. так. салом алейкум апаҷон. машаллоҳ. раҳмат. беҳад куртаҳои мепӯшен, мезебатона. ҳеҷ кара гӯш накунен. ҳама чӣ мезебатон. раҳмати калон. хоҳарҷон, ма ягон каса. нафаҳмидам. так. апаҷон, ман бо шумо ҳамкорӣ кардан мехоҳам. бисёр хуб. дар ватсапи ман муроҷиат кунед, ҳамкорӣ мекунем. аллоҳ ҳидояту ҳимоят кунад шуморо ва аҳли байти шуморо. раҳмати калон. апа, ман спонсори чӣ нафаҳмидам гаптона. номи духтартон чӣ аст? ми видеома тамошо кунед ҳастай. так. раҳмати калон. ассалому алейкум. алейкум салом. номером қариб ки дар ҳамаи видеоҳом ҳастай. дар ҳамаи видеоҳом қариб ки номером ҳастай. як намуди дига помада бировардай компания. олия куда уҷа як тона гирифтаем. ворама отдельный видео мекунам, тамошо кунед. инамиш аҷоибот хушрӯва ки бад нишонтон битиём. мошаллоҳи бад. нигоҳ кунед. и борики и қаҳакай бовар мекунед. борика кай помада. цветша бинед чӣ хушрӯвакай. ман инам хеле цвет помада мекунам. да дастам кунам, мебинед. ина по цвети лавай да. далавмай ҳами кадагиам. чӣ хушрӯвай. ҳози ушам ҳӯй кунам, бинед. мошаллоҳ. як намуди дигашам дорум. ва як Қазоқистон бурдум. овардам, дилам нашида онҷа бимонамаш. овардамаш обратно. так, маҳкамай. бором арасти гап 3-4 рӯз шуд овардааншона. духтарам ки касал буд. да группаҳо кор мекардам. да борома ҳӯй накарда будам. ишине хали цвет. да вай шаҳре ки Палестинаеку Газа. ҳамҷа пул рӯй кардагим.
барои 260 нафар одам авқот тайёр кунанд. Айнои ма бутиян гуфтагим ҳар рӯз видео мекунанд, роӣ мекунанд. Ҳози бо видео партифтан ана мегӯм видеои ма ки олиям видеои ма тайёр нестае да очиратам. Инаиш ихали димгиша бине. Ишам хушрӯ цвети шоколадный. Неки хали сочный хушрӯ. Блеск дорам хали мегӯям ки нав кардагӣ мегӣ. баъд инай хали палетка бировардагӣ. Ами палеткаро ҳуй накунам, дилам қарор намегирам. Палеткаро ҳуй мекунам, мебинем якҷоя. Барои падарка аҷоибот беҳади бад зури бад кадаи компания. Ё ҳамаш новинка ҳая павхаро. нигоҳ кунед. Вот. Палетка да дрыншай. Дед чӣ хушрӯ кардай. Ғафсай. Кришкаи болош пластмасси ғафсай на барои падарка. Специально барои баҳор, барои коргарои Фаберлик. баъди хеле маҳсулотҳо ба мо чӣ хеле дига пешравӣ накунем. Конечно ки баъди хеле маҳсулотҳо пешравӣ мекунӣ. Иҷашта оина дора. Ина оттенкҳош. ҳам тен дора, ҳам румян. Чӣ цветои зури бад, мошалло, мошалло, просто суперски цвето. Иш свежи, ай. Цвети свежи румяна. Козда и видео маълум нест, неки не цветиш хушрӯи бад. барои лумҷакотонав хайлайтер да. Мошалло. Ҳамашам свежи. Цветои хушрӯи бад. Мада асобина хичам аҷоибот хушрӯ. Коробкашам аҷоибот хушрӯи бад кадияно. Мошалло кадиян. Нархшам арзон. Самое главное косметика и Фаберлик, кислородная косметика, болои кислородная косметика и гипоаллергенная. Барои ҳамиқа мо занҳои муваффақем, мо занҳои пешрафтаем ки чунин бигем маҳсулотҳои качественная компания бировардагӣ. Цвети шоколадный розвиш. Ва мо спокойно пешравӣ мекунем. Кремои вай мурмур новинка. Бӯи духӣ мекунад. Копияи бигем намин духи гели мурмурай. Иш ай сиёҳаш мурмур нуар. Вот. Чӣ хушрӯ кардиян, машалло. ҳуй мекунем. Крем. бӯи духӣ мекунад. Креми чӣ бировардиян? Духӣ аҷоибот да, мошалло. Барои комплект кардан, мошалло, аҷоибот. Барои падарка вообще. беҳад бӯи бамаза. аз Дубай харидам. ҳам киртаи зард ма, ҳам киртаи сиёҳ ма. ҳар ду киртаҳое ки дар Қазоқистон пӯшидам, ҳар душам ай Дубай харидагиам. ҳар душам уже дар савдо мондагиам. видеои пешсаратон тамошо кардам. Апа баробартон гириям омад. Рӯзора ма дидагиам. Апа худо раҳматшон куна. Падари фарзандотона раҳмат. алейкум салом. нархоша намедонам. Оишабону дар ватсап бинависед. Нархои помадаро менависемтон. Арзона, қимат нестай.
барое ки мо прямо ай компания худаш заказ мекунем, маҳсулотҳо бениҳоят арзонанд. раҳмати калон. Ай ҳамаи шумо миннатдорам барои баромадтон, барои саволотон. Ҳама тарафа барои лайкотон, барои иштирок дар эфири ма. Миннатдории бепоён ма ба ҳамаи шумо мерасонам. Иншоаллоҳи раҳмон кӯшиш мекунам видеои хонагӣ, видеои ба таъби дили шумо, ба фоидаи шумо бикунам. лекин апа ухади меҳрубон, бовар кунед, як дақиқаи зиндагиро мо пас гардонда наметонем. барои ҳамин қа пеш аз оне ки шумо худтонро ба як кас муҳтоҷ мекунед, як каса зора мекунед, и зиндагие пагаҳ мо намедонем ки бар сари фарзанди одам бо чӣ меояд. чем аз оне ки шумо як каса зора мекунед, худтон кор кунед, иншоаллоҳ ҳеҷ каса худованд ҳеҷ бандаша муҳтоҷи як бандаи дигараш накунад. вақте ки шумо кор мекунед, шумо ҳама вақт дар бартон пул доред ва муҳтоҷи ҳеҷ карам намешавед. ҳама вақт мушкилитон худтон меброед. ҳеҷ ка ай хирсандиша, ай пулдориша фабрлик намебиёяд. ҳама ба проблемаҳо, ба корош мебиёяд. барои ин қа пака сайда номери як айда фабрликс. пака сайда метавона шуморо ёрдам карда. пака сайда шуморо метавона ки дипломирований наставник хон дар роҳи бизнеса омӯзонатона. ай нол бепул чӣ хел дар даруни хона пул кор кардан. бовар кунед ҳозир 90% занако кор мекунанд. 90% занҳои шавҳардор кор мекунанд. шавҳарашон таксӣ мезананд, занашон дар кафе полшуваканд, дар кафе, дар магазинои пятёрочка кассирӣ кор мекунанд. беҳад қинай кассирӣ. як мабодое ки якташ чик нашид, ай ойликат минус мекунанд. аммо чик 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 агар якташ чик шида нагузашт, дар болои саршон бигем ки камера истодагӣ ай ойликашон минус мекунанд. намоне ки мақсад намедонам дигар чӣ бигӯм. аз оне ки шумо ай соатҳои 5, 6, 7, 8 саҳар мерен то соатҳои 8 бегаҳ дар як ҷо кор мекунед, беҳтараш дар назди фарзандакотон бишинед, дар хонаи гармак мешавад ки тариқи интернет, телефон дар кор, тамом, дигар ҳеҷ чӣ дар кор нест. ва кор кунед, соҳиби ҳамаи чиз бишавед. конечно ман намегӯям ки шумо имрӯз фабрлик даромадед, пагаҳ миллионер мешавед, пагаҳ пули калон кор мекунед. Не, якм ойлики ман 380 рубл, баъд 710 рубл, баъд оҳиста оҳиста 1500 рубл, 5000 рубл, оҳиста оҳиста ба 180 000 рубл, оҳиста оҳиста баланд шуд. сразу шумо соҳиби маблағ намешавед. одамо барои бизнеса ёд гирифтан солҳои солҳо мехонанд, 7 сол мехонанд. шумо дар инҷа метавонед ки дар як ҳафта, дар як моҳ, дар 20 рӯз роҳи бизнеса ёд гиред. бениҳоят осон, ягон ҷои қидиш надорад. ҳеҷ кас шумо мажбур намекунад ки шумо харид кунед. ҳамин чизое ки шумо дар зиндагитон харид мекунед, мерен ай пятёрочка, ай лента, ай континент, ай пайкар, инами собуну шампуну порошоку зубной пастое ки мехаред, бо вақти бирона пул метиҳед ку дар вайной бо раҳмат мегӯед. дар инҷа шумо ай магазини худтон харидорӣ мекунед, бизнеси худтонро оғоз мекунед, бепул мешавад. ҳамин чизои дар кории хона ягон нишондагӣ ман лишняй барои ман. Не, лав задаи чизи нодаркорӣ, не ки ман чизи нодаркорӣ ман харидорӣ намекунам, чизои даркорӣ ман харидорӣ мекунам. ҳамаш дар кафи дасти худтонае. ҳеҷ кас шуморо маҷбур намекунад. барои пешравии худтон шумо бояд худтон якам қадамҳои худтонро бимонед. ҳеҷ маҳал сайда намеравад ай хонаи шумо, ай гӯшаи шумо бигирава, шуморо ба кор бидрора. Не, ҳама одаме ки мехоҳад ки пул кор кунаву мехоҳад ки ширинии зиндагиро бичашад, чӣ хеле ки гуфтанд ку гӯшт қимат шудай, сайда барин жилет накуна, ҳар як рафтагиш 15-20 000 рубл да гӯшт бихара. конечно то ҷон накани, ҷонона кани, меҳнат мекунӣ. аввал меҳнат мекунӣ, азоб мекашӣ, ба пул кор мекунӣ. марҳамат, кадоме қатъи ма кор кардан мехоҳад? рақамҳои ватсапи ма қариб ки дар ҳамаи видеом ҳаст. ман шуморо бепул аз нов чӣ гуна бизнес карданам меомӯзонам. ҳамаша по этапно, как по полочку мегӯям ку. ҳар як тоқчаи худашқа, тоқча ба тоқча, анами хел ман шумода кора мефаҳмонам. иншоаллоҳ ҳеҷ маҳал дар ягон ҳолат наги ки ман наметавонам. мо медонистем ки шу кунем, соҳиби бигем ки ягон чӣ мешавем. мо метавонистем ки шу кунем ва айёдаи шудорӣ мебурорем, айёдаи зиндагӣ, айёдаи кӯдак таваллуд кардан мебурорем. Не, ҳамаш таваккал ба Аллоҳ. фақат ай шумо ҳаракат кардан, ай худованд баракатша дидан. тамом.
дар ягон ҷой хеле нест ки одамизод солҳо кор кунад ва барака набинад. Иншоаллоҳ ба вақти соати шумора яке аз миллионерҳои ширкати Фаберлик мешавем. Иншоаллоҳ. ба ҳамин боша эфири имрӯзаро ҷамъбаст мекунам. Миннатдорӣ бепоён ва ба ҳамаи шумо мерасонам. Ба омади моҳи шарифи Рамазон ҳамаи шуморо табрику таҳният мекунам. Худованд аввало ба ҳамамон сабр, серӣ, пирӣ ва Худо илоҳӣ намкунад ки заву намозҳои хондаи моро ба даргоҳи худаш қабул бигардонад. Иншоаллоҳ худованд меҳрубон аст, азиз аст ва бандагонша дӯст медорад. Ҳеҷ маҳал ягон каса дар ягон ҳолат намемонад. Ризқи фарзандоша ризқи ҳар як бандаҳоша ба ҳар роҳ додагиа. Иншоаллоҳ ки як ҳикояи дига нақл мекунам дар ҷанбаст. Як ҳазрат хулоса рафтааста ки як гурӯҳ ҷавонон дар як бозор истодагиянд, ҷавонои ёш. Ба ҳазрат меравад пеши ҳамн ҷавонон мегӯяд ки шумо чӣ буда иҷо истодагиен? Ҳама кор кардеста шумо истодагиен? Мегӯянд ки мо дуо кардестем ки худованд ризқи ҳар як бандаша додагия. Ягон кас биёяв мода ягон симбитияву ризқи моро биёра. Ба ҷангшон мекунад. Вақте ки мегӯяд шумо донаи гандума таги хок мекунен, анамо мамен дуо кунен ки худованд баракат шатияд. Дар ин ҳолат ма чӣ гуфтанем? То мо ҳаракат накунем, худованд баракат наметиҳад. Ҳамин як рӯз ман нахезам сар нашум, кӯдакома ҳичи натиҳам, авқот накунам, хонаву дарма тоза накунам, ба бигӯм ки ин тақдири насибай. Охир ҳар як каси моро худованд худаш ақл додагиай. Ана ҳамсоя гуфт намечӣ, дугона гуфт намечӣ. Ба гапи мардум кунему, магарам дигар нахӯрем, напӯшем, гап назанем, раҳ нагардем, дар як ҷо шох бишему бистем. Пага ки мо мурдем, ҳамун одаме ки 100 роҳи бади дигара ай роҳи кор мегардонад, 100 роҳи дигаву 100 гапи дурӯғи дигаву тӯҳмати дигара дар сарат бор мекунаву бовараш мекунӣ. Пага ки мурдӣ дар сари қабрат ним соат намеиста, худаш тоқа 1 минут намеиста, талхаш мекафа, ҳот мегиреза ба чум гиҷора. Барои ҳамин қабри ҳар яки мову шумо ҷудоай. Ба ақлҳои худмон бояд худованд моро ақлҳои додагия ки худмон истифода барем, худмон кор кунем. Масалан ҳоз дар зиндагӣ мара 1000 кас совет метиҳад. Ман ба ҳама гуфти ӯ одамо намекунам ки худованд мара худма ақл додай. Ҳо раҳмати калон миннатдорам мегӯям, барои худам рафтаистам. Шуморам ҳамчунон кунед. Ҳамон одаме ки гапи хабари як каса меёра ба пеши шумора, шумо инро фаҳмида бигиред ки гапи хабари шуморо 10 вайнои дига карда бо одами дигара мебарад. Ами дугонагарира, сериал тамошокунира, дӯстотона, дӯстои нони, ҷони, пони ҳамара ай баротон дур кунен. Ами кора мустаҳкам биқапен. Иншоаллоҳ худованд баракатша метиҳад. То наворҳои оянда, то эфирҳои оянда, худованд нигаҳбонтон бошад. ҳатман дар канали ма подписатсия карданам фаромӯш накунед. Ман ба дастгирии шумо ниёз дорам. Бо тамошову дастгириҳои шумо иншоаллоҳ ки мо пешравӣ мекунем. Ва ҳатман лайкҳои худтона дариқ надорен, лайкҳои худтона бимонен. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Худоҳофиз.